салом дӯстон, ҳафтаи нави футбол дар топ-5 чемпионатҳои Аврупо ба анҷом расид ва натиҷаи бозиҳо фикр мекунам мухлисонро хурсанд кард. Акнун моро дар пеш бозиҳои Лигаи Чемпионҳо интизор аст. Мехоҳам дар ин ҷо эълон кунам, ки мо аксарияти бозиҳои асосии даври якумии мусобиқаро дар канали 11 бозингар анонс мекунам. Ҳамаи маълумотҳои зарурӣ дар атрофи бозиҳо ҷамъ оварда мешавад ва инчунин прогнозам медиҳем. Дар як ҳафтаи охир пешгӯии мо қариб 90% дуруст баромад. Шумо метавонед дониши худро бисанҷед, аммо дар ин ҷо мо фақат хабарҳои охиронро ба маълумоти шумо мерасонем. Президенти Ла Лига Хавьер Тебас бо тунгӯиҳои худ байни ҷомеаи футболӣ машҳур шудааст. Гапҳои қаблии ӯ бисёртар ба суруғаи грандҳои футболӣ равон мешаванд. Ӯ ҳам топ дастаҳо, ҳам ФИФА ва дигар созмонҳои футболиро ҳамеша мавриди танқиди шадид қарор медиҳад. Ин навбат Хавьер Тебас ба суруғаи дастаи ПСЖ суханҳои худро равон кард. Аввалтар аз ҳама бояд гуфт, ки ин бори аввал нест. Тебас алахусус ПСЖ ва Манчестер Ситиро дӯст намедорад ва дар суханрониҳояш бадбинии худро нисбати ин даст рӯшод ишора мекунад. Ба ақидаи Тебас УЕФА бояд аз ҷиҳати идораи баъзе аз дастаҳоро ҷиддитар созад. Мушкили дар он аст, ки суди арбитражии варзишии адолатро барпо карда наметавонад. Ин созмон бояд таҳримҳо ва чораҳоро қабл аз муҳлат биандешад, то дер нашавад. Дар ҳолати Манчестер Сити ва ПСЖ бояд гуфт, ки нисбати ҳардуи даста баъд аз танқидҳои Ла Лига таҳримҳо раво дониста шуданд, аммо суди арбитражӣ онҳоро озод кард. Чораҳо бояд ҷиддитар шаванд. Барои мисол бовар дорам, ки ба Барселона ин чиз кӯмак расонд ва онҳо аз буҳрон баромаданд. Тебас даромадҳои ПСЖро ба забон оварда бонги хатар мезанад. Ба ақидаи ӯ дастаҳои мисли ПСЖ ва Манчестер Сити барои бозори футболи Аврупо хавфи ҷиддӣ ҳастанд. Тебас рақамҳои мушаххасро ҳамчун далел оварда ишора мекунад, ки дар зарфи 3 соли охир ба дастаи шаҳри Париж 800 миллион евро ворид шуд. Даромади тиҷоратии онҳо бошад аз грандҳои футболи Аврупо мисли Реал Мадрид ё Манчестер Юнайтед 20% бештар аст. Чунин миқдори маблағ ҳамқадами футболи Аврупо нест. Тебас мегӯяд, агар ҳамин тавр ҷараён гирад, баъд аз чанд сол 20 шахс дар 20 дастаи футболӣ шахси идоракунанда хоҳанд буд. Президенти Ла Лига роҳи ҳалли масъаларо дар идораи молиявии сифатан хуб ва бо дахолати Иттиҳоди Аврупо мебинад. Воқеан ҳам грандҳое, ки маблағи беҳудуд доранд, мавқеҳоро дар бозор барои дигарон танг мекунанд. Барои мисол, имсол баъд аз он ки Месси аз Барса рафт, ҳамагон хуб пай мебурданд танҳо ду даста иқтидори харидории ҳамлагари аргентиниро доранд: ПСЖ ва Манчестер Сити. Дастаҳои дигар ҳатто агар хоҳиши зиёдам дошта бошанд, иштиҳои Мессиро қаноатманд карда наметавонанд. Аз ҳамин лиҳоз баъзе аз гуфтаҳои президенти Ла Лига ҷо доранд. Аммо агар ба мусоҳибаҳои қаблии Тебас назар андозем, пай мебарем, ки дар бисёре аз ҳолатҳо ӯ аз чорчӯба берун мебарояд. Чанд моқал ПСЖ ҳатто ба ӯ ҷавоб гардонида Ла Лигаро бесоҳиб хонд. Ин танишҳои лавзии Тебас бо шайхони Сити ва ПСЖ идома хоҳанд ёфт. Ин мансабдорро дар ҳуди Испания дӯст намедорам, махсусан баъди он ки барои рафтани ду ситораи асосии Роналду ва Месси монеа нашуд. Ҳатто баръакс, ба рафтани онҳо сабабгор гардид. Аммо ягона одаме аст, ки дилу гурда пайдо карда шайхҳои арабро танқид мекунад. Барои ин кораш ӯро кам-кам ҳурмат мекунанд. Дастпарвари академияи номдори Ла Масия Дани Олмо ин сол номи худро дар хотираҳо ҷо кард. Пас аз чемпионати Аврупо ҷомеаи футболӣ бо ин бозингари аз ҷиҳати техникӣ сайқалёфта ба пуррагӣ шинос шуданд. Сармураббии мунтахаби Испания ӯро дар мавқеҳои гуногуни майдон истифода мекард. Маъз чемпионати Аврупо нишон дод, ки ин футболбоз ҳаматарафа аст. Универсализми ӯ диққати дастаҳои гуногунро ҷалб намудааст. Барселона нияти баргардонидани дастпарвари худро дорад. Каталония омодаанд, ки дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ӯро ба сафи худ хонанд. Дани айни ҳол шарафи дастаи Лейпцинги Олмонро ҳимоя мекунад. Лапорта омодааст, ки аз хазинаи Каталониё 70 миллионро барои харидории Олмо сарф кунад. Агар зимистони ин бозингар ба Каталония наравад, Барса таслим нашуда кӯшишҳои худро тобистони соли 2022 идома хоҳад дод. Лейпцинг муқобили фурӯхтани Олмо нест, аммо саросима ҳам намешавад. Олмониё хуб дарк мекунанд, ки нархи бозингари испанӣ метавонад бозам боло равад. Ин дар ҳолест, ки грандҳои дигари футболи Аврупо аз қабили Манчестер Юнайтед, Ювентус ва Бавария ба ӯ мароғ зоҳир карданд. мавсими гузаштаро Олмо дар сатҳи хуб гузаронд. Дар 32 бозӣ иштирок кардааш, бозингари испанӣ 9 партофти головарро ба номаш муҳр зад.
Златан Ибрагимович ҳатто бо худписандиаш мухлис пайдо мекунад. Футболбози швейтсагӣ суханҳое мегӯяд, ки то дергоҳ дар хотираи мухлисони футбол нақш мебандад. Мисоли охирин ин сухани Ибрагимович дар бораи туби тиллоӣ аст. Златан бо сабқи хусаи худ чунин гуфт: "Ман не, туби тиллоӣ маро надорад." Чунин суханон дар корномаи Златан хеле зиёданд. Мусоҳибаи охирини Ибра бо маҷаллаи France Football пур аз лаҳзаҳои ҷолиб буд. Аз ӯ чунин суол карданд: "Оё шумо аз чизе пушаймонед?" Златан дар ҷавоб бо сари баланд ишора кард, ки не, ҳар чизе ки рух медиҳад аз он ҷои гурез нест. Рӯзноманигорон боз суол мепурсанд, ки Златан ҳатто аз нагирифтани Лигаи Чемпионҳо пушаймон нест? Ибрагимович бо саволи худ ҷавоб мегардонад: "Агар ман дар Лигаи Чемпионҳо ғалаба мекардам, беҳтар мешудам." Дар ҷавоб футболбози швейтсагӣ гапҳои мехостаи худро шунид. Рӯзноманигор чунин гуфт: "Не, Роналдои бразилиян дар Лигаи Чемпионҳо пирӯз нашудааст, аммо аз ин шӯҳрати ӯ кам намегардад." Баъд аз суханони журналист, худи Златан ба сухан сар карда ба бисёре аз печидагоҳи футбол рӯшанӣ андохт. Ӯ гуфт, ки агар ман дар Лигаи Қаҳрамонҳо ғолиб мешудам, ин бешубҳа хушбахтӣ беандоза мешуд, аммо ман дар ин мусобиқа зафар наёфтам. Аз нагирифтани Лигаи Чемпионҳо маҳорати ман кам намешавад. Ин монанди он аст, ки одамон мегӯянд: "Златан, ту дар ҷоми ҷаҳон ғолиб нашудӣ, пас ту бозингари хуб нестӣ." Вале бояд фаромӯш накунем, ки имконияти ғолибшавии фаронсавиҳо дар чемпионати ҷаҳон аз шведҳо ба маротиб бештар мебошад. Гузашта аз ин ман то ҳол имконияти ғолибшавӣ дар Лигаи Чемпионҳо дорам. Дар футболи бошгоҳӣ ман ба ҳама дастовардҳо ғайр аз Лигаи Чемпионҳо расидам, лекин ман хушбахтам, чунки аз аксарият ман натиҷаҳои беҳтар дорам. Бояд гуфт, ки дар тури корномаи худ Златан Ибрагимович имконияти қаҳрамоншавиро дар Лигаи Чемпионҳо аз даст дод. Ӯ соли 2009 аз Интер ба Барса рафт, соли 2010 бошад Интер требл кард. Собиқ сармураббии дастаи Манчестер Юнайтед Алекс Фергюсон билохир тасдиқ кард, ки дар баргаштани Криштиану Роналдо ӯ нақш дошт. Қаблан ишора мешуд, ки як занги телефонии Фергюсон ба Роналдо андешаи футболбози португалиро нисбати ояндааш куллан дигаргун кард. Аммо сер Алекс хомӯширо пеша мекард ва дар ин бора ҳеҷ чиз намегуфт. Баъд аз бозии якуми Криштиану сер Алекс ибрози андеша карда чунин гуфт: "Ман ба монанди дигарон дебюти ӯро бесаброна интизор будам. Ин рӯзи бузург барои кулли МЮ мебошад. Шахсони зиёд дар баргаштани Роналдо хизмати бориз доштанд. Ман ҳам нақши худро гузоштам. Ҳамааш хуб ҷараён гирифт. Роналдоро бо пироҳани Сити тасаввур карда наметавонистам. На танҳо ман, ҳеҷ кас. Мо барои баргардондани ӯ қадамҳои муайян гузоштем. Ман бо глезерҳо суҳбат кардам ва ҳамааш хуб шуд. Даста кори худро кард. Фикр дорам таҷрибаи ғании Криштиану барои ҷавонони даста кӯмаки зиёд хоҳад кард." Криштиану дар бозиҳои даври чорум бар зидди Ньюкасл дар ҳайати асосии МЮ ба майдон баромад. Ӯ дар аввалин бозиаш пас аз бозгашт ба задани 2 гол мушарраф шуд. Акнун ба мусобиқаи дӯстдоштааш Лигаи Чемпионҳои Аврупо тайёрӣ мебинад. Мо дар канали 11 бозингар атрофи ин бозӣ як видео омода кардаем. Агар ҷолиб бошад, онро тамошо кунед. Ба ҳамин барои имрӯз нуқта мегузорем. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.